UPayNet – это современное приложение, которое позволит вам быстро пополнить счет мобильного кошелька DC Wallet из США и Канады. Занак! А, дадош? Шунидӣ? Гӯш кун, маслиҳат де. Ани пулои ҷамъ кардагӣ. Ин як нарас. Ин як 10 000. Инҷо бо як 55 000 ҳай. Ин пули ман ҷамъ кардагӣ, ин як кара ҷамъ кардагӣ ман. Аммо ин бе ман худо хоҳад якта мошинчи зӯр мегирам. Ин пул бе арт мебел ба мерам, як бор полный дизайни хонама мебелоша када диҳад, маъқул шавад, сразу ҳамаша нав мекунам. Рангаш мокрый асфальтчи мегирам. Хушрӯй ҳозир мода де мокрый асфальтам. Тонировка кунӣ, хушрӯй мешавад. Як бор спальня ам нав мекунам, ҳа. Автомат коробка ша мегирам. Дар ни шаҳр бу топ не светофор овад. Як бор арт мебел ба мегирам, як бор кухня мам як бор нав кунад, ҳа. Современный када. Кожаный салонаша гирам, я кожаный салон. Сони мегӯям, ки як полкаҳои зӯр зӯри современный занад, хушрӯй када. Э, полка. А, гап назадам бо полка сохтасид, пули тайёра дида, мебел кардасид. Ин пул ба ман мошин мегирам, ту ҷамъ кардагӣ. Фаҳмидӣ, а? Ҳоли ини ману ини тушаме, ҳа? Ин пули хона, фаҳмдидми? Э, пули хонаи ман ҳар вақт оварда, вақт вақташ ба харидорш ки оварда додосиям, фаҳмидӣ? Пули хона, ин пули мошин, ман ин ба мошин мегирам. Зарур не, ҳозира шароит ба мошини нав, мошини кӯҳнато шуда мегирад. Ин ба мебел мегирем. Арт мебел ба мерем, 3D када сохта метиҳад, мебинем, маъқул мекунем, ода мезанем. Э, инҷо арт мебел, пебел, 3D 3D накун ман, фаҳмидӣ? Ман бозор ба рафта, якта мошини хушрӯй мегирам. Дилам анги рангаш мокрый асфальтша. Фаҳмидӣ? Ҳеҷ кас нагуфтааст. Не, мебел мегирем. Э, мошин мегирам, гуфтам. Мебел мегирем, дадош. Эй, пули ман ме? А? Ин хона гапи ман гап ме? А? Мошин мегирем, фаҳмӣ? Мошин мегирем, гап тамом. Спальня тона ман мехел дизайн кунем, хушрӯй мебурад. Агар ягон ҷош маъқул набошад, шумо гӯед, мо дизайниша месозем, шумо нишон медиҳем. Маъқул шавад, соне корро сар мекунем, сохта метиҳем. Беҳтарин, акоҷон, ҳамаш мо ба маъқул. Ҳа, дадош, сен ҷим шудӣ? Норозӣ мо ягон чи гӯед. Ако, ҳамун спальня диванаша мокрый асфальт мешавад рангша. Ҷизеба? Ҳамчишта гира мекунам. Ҳай, пули мошинам. Ширкати дорусозии Виста хоҳони саломатии шумост.